Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш турнири UFC 294 ба анҷом расид, ки муҳорибаи асосии ин турнир реванш байни Ислам Махачев ва Александр Волконовский шуд. ва дар ин муҳориба Ислам Махачев аллакай дар якум раунд бо тариқи накати техникӣ ғалаба ба даст оварда камарбанди худро бори дуюм ҳимоя кард ва ҳамчунин дар қувваозмоии худ бо Волконовский нуқтаи калон гузошт. дар дуюм муҳориба боша Ҳамза Чимаев зидди Камаруддин Усман вохӯрданд, ки муҳорибаи онҳо тамоми 3 раунд идома дод ва дар натиҷа Чимаев бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда рекорди худро 13-0 кард. ҳамчунин дар ин турнир ду ҷанговари тоҷик Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуров баромад карданд. Муҳаммад дар муҳориба зидди Натаниел Вуд бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. ана Муин бошад мутаассифона дар муҳориба зидди Саид Нурмагомедов дар якум раунд бо тариқи усул шикаст хӯрд. ҳама ин муҳорибаҳоро дӯстон дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. ҳозир бошад мо суханҳои Махачевро баъди муҳориба пешкаш шумо мекунем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати Шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. хонумон ва ҷанобон, ман бо чемпиони вазни сабук Ислам Махачев. ислам, ман бо Хавер суҳбат кардам. ӯ гуфт ки мураббии ту Магомед нақша барои ҷанг сохт. поён боло. гӯё ки шумо махсус барои суроғии ҳимояи Волконовский омода шудед, то ин ки ин хайкикро занӣ. бале, ҳамаи мураббиҳои ман дастаи ман беҳтаринанд. мо ҳамаи ин чизҳоро омода карда будем. ҳатто имрӯз пеш аз ҷанг, дар вақти тамринҳо, мураббиҳоям доимо назорат мекунанд ки ман кор кунам. барои ҳамин имрӯз ҳамаи кори мо барор гирифт ва мо ба шумо гуфта будем ки ин ҷо ба монанди Австралия намешавад. ин ҷо хонаи дуюми ман аст. ҳамаи мухлисо, ташаккур ба шумо. ҳамаи ин бо шарофати шумост. шумо доимо маро дастгирӣ мекунед. ташаккур. ислам, биё ба кори кардаи ту назар мекунем. омода шудан дар вақти тамрин як кор аст, аммо дар октагон ин корро кардан дигар аст. ин натиҷаро дидан чӣ қадар хуб аст, вақте мефаҳмӣ ки омодагиҳои ту натиҷа доданд. бале, ман аввал ба ӯ як-ду лоу-кик нишон додам, зарба ба баданаш ва баъд хайкикро ба кор даровардам. ман аз ҳамин чизро чанд моҳи охир мо барои ҷанг бо Оливера омода кардем ва мо барои Волк ягон чизро тағйир надодем. аммо ба ин шахс ташаккур гуфтаниям. ӯ чемпиони ҳақиқӣ аст ва чӣ гуна ки ман гуфтам барои ӯро манъ кардан, бояд ӯро ба нокаут равон кунӣ, вагарна ӯ тамоми 5 раунд меҷангад. ӯ таслим намешавад. ӯ чемпиони ҳақиқӣ аст. боз як маротибаи дигар ташаккур, Алекс. ислам, дар охир, ту ҳамчун чемпион оҳиста-оҳиста дастовардҳои беҳтарин сохта истодаӣ. ту рақиби навбатӣ Ҷейсон Гейҷиро дидан мехоҳӣ ё Чарлз Оливераро? бо кӣ ту ҷангидан мехоҳӣ? ман ягон вақт барои худ рақиб интихоб намекунам. Дана, ту вазифа дорӣ, ба ман рақиб ёв. ва дӯстон, пеш аз ин суханҳо, Ислам Махачев оиди Палестина ҳарф зад, аммо UFC ин суханҳои ӯро нагузоштанд ва ҳозир мо ин суханҳои Махачевро пешкаши шумо мекунем. аз ҳама асос, ғалаба ё боғ, дар ҳама ҳолат алҳамдулиллоҳ. ман имрӯз ғалабаи худро ҷашн намегирам, барои он ки дар ин рӯзҳо корҳои хеле даҳшатангез рух дода истодааст. Палестина, мо бо шумоем. мо барои шумо дуо мекунем. ин корҳоро манъ кунед, гуфтааст Махачев. мо низ бо ин суханҳои чемпион ҳамроҳ мешавем ва мегӯем ки мо бо шумоем, бародарон ва хоҳарони мусалмони мо. аллоҳ ҳамаи шуморо ҳифз кунад.